салом алейкум, ҳамватанони азиз. Натиҷаи имтиҳони якум аз фанни физика барои синфҳои нӯҳум, даҳум ва ёздаҳум. Дар ин имтиҳон як нафар баҳои 1 гирифтааст ва 4 нафари дигар бошанд баҳои 2 гирифтанд. аз падар ва модари онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки ба хониши фарзандашон диққати махсус диҳанд. дар сегонаи беҳтарини хонандаҳо. Дар ҷойи якум Субҳонов Сипер 22/5 балл. Дар ҷойи дуюм Исломов Бахтовар ва Хидиров Манучер 20 балл. Дар ҷойи сеюм Салоҳиддинзода Хурсамурод ва Ҳакимзода Муҳаммадрофе 19/5 балл.